салом мухлисони дастаи Барселона ва канали Барсатиҷи. Дуздон Левандовскиро ғорат карданд. Барселона дар шикори навбатии худ баромадааст. Балде ҷойгузини Алба мешавад. Атлетико Мадрид Барселонаро килат кардан мехоҳад. Ин ва дигар хабарҳои муҳими рӯзро мо дар ин навор пешкаши шумо мекунем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан. Аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. Акнун бошад бароят шинед ки як бор мегӯем нофаҳмида намонед. дастаи Барселона дар ин равзанаи трансферӣ то ҳол ба қавле сер нашудааст ва ба чанд нафари дигар чашм аъло намудааст. Чӣ тавре ки расонаҳои испанӣ хабар медиҳанд, дастаи каталонӣ ба наздикии ҳимоятгари дастаи Вильяреал Хуан Фойдро ба ҳайат ҷалб хоҳад кард. Хабарнигори варзишӣ Жерар Ромеро гуфтааст ки агенти Фойдро дар қароргоҳи Барса дидааст ва ба зудӣ Фойди 24-сола шояд ба Каталония меояд. Вале боз як мушкили дигар ин аст ки Барселона бояд бо Вильяреал маблағи ҷубронпулиро маслиҳат карда ҳал кунад. Дастаи Вильяреал розӣ аст ки бо маблағи 42 миллион евро аз Фойд ҷудо шавад. Вале дар портали Трансфермарк арзиши Фойд 25 миллион евро муайян шудааст. Роҳбарияти дастаи Вильяреал аллакай дар пайи ҷустуҷӯи ҷойгузини Фойд ҳастанд. Хуан бо пироҳанҳои Вильяреал 71 бозӣ гузаронида 2 гол ва 4 ассист анҷом додааст. Дар ҳайати мунтахаби Аргентина бошад дар 15 вохӯрӣ иштирок кардааст. Барселона майда аз мусафедони тим халос шуда истодааст. Бархеро бо кам кардани маош ва дигареро аз бозии бадаш истифода карда аз даста дилхунук намуда истодааст. Баъди мусовии муқобили Райо Валикано дар бозии аввали Ла Лига ба Хави ва роҳбарияти даста умуман бозии Жорди Алба писанд наомад ва онҳо мехоҳанд ба ҷои ин собиқадори ботаҷриба истеъдоди ҷавонро ба майдон равон кунанд. Журналист Мигеля гуфтааст ки Хави Жорди Албаро дар курсии эҳтиётӣ шинонда Алекс Балдеро муқобили Реал Соседад ба майдон мебарорад. Аҷибаш дар ин аст ки Алба бо либосҳои Барса муқобили Реал Соседад 10 сол пеш дебют карда буд. Тахмин меравад ки дар даври дуюм оғои Хави ба Балде ва Миралим Пянич як шонс медиҳад. Бозии мазкур шаби 21 август доир мешавад. Ҳан гуфта намонад ки дӯстони мо аз Ягекс ба он коэффициентҳои баланд пешниҳод доранд. Аз Ягекс истифода бурда ҷолибияти бозиро бештар созед. Дар Ягекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барсатиҷи. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. роҳбари Ассотсиатсияи футболи Дания ба ҳимоят аз ҳамлагари дастаи Барселона Мартин Брайтвайт сухан гуфт. Хабар дода шуд ки каталониҳо метавонанд шартномаи ҳамлагарро, ки аз рафтан сарпечӣ мекунад, бекор кунанд. Мартин бо муносибати беасос дар байни таъхир ва таъқиб дучор шудааст. Барселона ӯро маҷбур дорад ки шартномаашро бекор намояд ва ӯ аз кораш маҳрум бишавад. Ин танҳо шармандагӣ аст. Футболбозе ки дар лаҳзаи душвор ба ёрии онҳо омад, ҳоло мояи нанг аст. одоби онҳо куҷост? гуфт роҳбари футболи Дания. Шартномаи Брайтвайт бо Барса 2 соли дигар эътибор дорад, вале Барса барои ҷойи холӣ пайдо намудан ба бозингарони ҷадидаш аз чанд нафар халос шуда нест, ки Мартин аз қабили онҳост. Мартин Брайтвайт ҳам нишастан дар захираро беҳтар аз бозӣ кардан дар тимҳои дигар мешуморад. Хайр, бечора ба умед омада буд. Бояд роҳбарияти Барса ақаллан эҳтироми бозингарро ба ҷо орад. ба ҷуз ҳимоятгари Вильяреал, Барса дар ҳамин бозори трансферӣ барои харидории Иниго аз Атлетик пешниҳоде карда буд, вале бояд бигӯем ки роҳбарияти даста 15 миллиони пешниҳодкардаи Барселонаро рад намуданд. Барса интизор хоҳад шуд ки кай моҳи январ меояд, чунки он замон Иниго бозингари озод мешаваду Лапорта бидуни дирҳаме ӯро ба даста хоҳад овард. худи Иниго Мартинес ҳам хоҳиши тамдид кардани шартнома бо Атлетикро надорад ва зудтар мехоҳад ба Каталония равад. Чанд сол пеш Барса мебоист Мартинесро аз Соседад бихарад, вале он замон дастаи мазкур барои ӯ 32 миллион евро ҷубронпулӣ талаб карда буд. худи ҳамон сол Атлетик ӯро харидорӣ карда шартномаи 5 сола ба имзо расонид. Барселона дар ҳоли ҳозир он қадар хоҳиши харидани Мартинесро надорад, чунки омадани Жил Кунде каме хаёлашонро роҳат кардааст. Атлетико Мадрид намехоҳад ки ба Барселона 40 миллион евро ба хотири Антуан Гризман бидиҳад. Дастаи мадридӣ бояд ин маблағро дар охири мавсим пас аз ба итмом расидани соли дуюми иҷора пардохт кунад, танҳо ба шарте ки ҳамлагар дар 50% бозиҳои дар мавсими 2021-2022 ва 2022-2023 на кам аз 45 дақиқа бозӣ кунад. Аммо Атлетико 40 миллион евро пардохт кардан намехоҳад ва ният дорад ки дар ҷараёни гуфтушунидҳо ин маблағро кам кунад. рӯзи 21 март Гризман 32 сола мешавад. аз ин рӯ Атлетико барои харидани ӯ бо ин пул ягон сабаб намебинад. Атлетико кӯшиш дорад ки аз пардохти ин маблағ худдорӣ бинамояд. ёдовар мешавем ки Гризман рӯзи душанбе муқобили Хетафе аз дақиқаҳои аввал ба майдон наомад. футболбози фаронсавӣ дар дақиқаи 61 ба майдон баромада буд ва камтар аз 45 дақиқа бозӣ кард. шояд то охири мавсими имсола ҳам Гризманро ҳамин гуна истифода бинамоянд.
солҳои охир дуздӣ ба молу мулки футболбозон беҳад зиёд шудааст. Яке хунашона дуз мезанад, яке пулу ашёҳои қиматбаҳошона. Чӣ хеле медонед, дар назди варзишгоҳҳо ҳар рӯз мухлисони зиёде ҷамъ омада мехоҳанд аз бозингарон автограф гиранд. Бечураи Левандовски хоҳиши мухлисонро рад накарда бо онҳо акси хотиравӣ гирифт, вале ба доми дуздон зад. ҳамлагари тими Барселона Роберт Левандовски ҳангоми гирифтани автограф соаташро бо маблағи 75,000 евро гум кардааст. Ду дузди бо таҷриба, ки дар байни мухлисон ҷо гирифта буданд, дар назди варзишгоҳ ба мошини Левандовски наздик шуданд. ҳангоме ки ӯ имзои автограф мекард, дуздон соатро аз дасти Левандовски рабуданд. баъдтар полис ҷинояткорро пайдо карда соатро ба Левандовски баргардонинданд. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. худро эҳтиёт кунед, ки ба мисли Левандовски дузду ғоратгарон ҳамла накунанд.